Дар бораи Имом Алӣ Раҳмонов, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, ки бисёриҳо аз инҳо дифоъ мекунанд шабу рӯз. Имом Алӣ Раҳмонов як тоғут аст, кофир аст, бедин аст, бо куффори яҳуду насоро ҳампаймону дӯст аст. Озодона касе наметавонад, ки тавҳид ра баён бикунад, суннат ра баён бикунад, мутобиқи тавҳид ва суннат зиндагӣ бикунад. Ҳар касе агар мутобиқи тавҳид ва суннат зиндагӣ бикунад, ӯ ҷонаш дар хатар аст. Далели ин ки Имом Алӣ Раҳмонов тоғут ва кофир ҳастанд, ин ояи Қуръони Карим ҳаст. Аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. Я айюҳаллазина аману ла таттахизул яҳуда ван насора авлияа баъдуҳум авлияа баъдуҳум авлияу баъд ва ман ятаваллаҳу минкум фаиннаҳу минҳум инналлоҳа ла яҳдил қавмаз золимин. Аллоҳ мефармояд: эй касоне ки имон овардаед, эй мусалмонон, яҳуду насорора дӯст нагиред.